салом дӯстони азиз, дарсҳои омӯзишии қадамҳои далелсанҷиро идома медиҳем ва ҳатто соҳиби тӯҳфа мешавем. Ман боварӣ дорам ки ҳар яке шумо ҳадиақал як маротиба ба худатон суол додаед ки дар дунё чӣ қадар одамон ба шумо монанд ҳаст ё айнан мисли шумо аст. мо имрӯз аз ВКонтакте одамонеро пайдо мекунем ки ба худи мо сахт монандӣ дорад. Агар шумо омода бошед, рафтем. барои ёфтани одамони монанд аз интернет, аниқтараш аз ВКонтакте, ба мо абзори Find Clone кӯмак мекунад. Ба саҳифаи Find Clone ворид мешавем. пайванд яъне силкаашро дар замимаи навор мегузорам. аз мо парол ё логин мепурсад. чун мо бори аввал ворид шуда истодаем, моро мебояд ки худро ба қайд гирем, яъне аз регистратсия гузарем. тугмаи регистратсияро пахш мекунем, рақами телефонамонро ворид месозем, баъдан тугмаи позвонити миняро пахш мекунем ва ба мо занг мезананд. 5 рақами охири рақами зангзадаро ворид месозем ва тугмаи указат паролро пахш мекунем. аз мо гузарвожа яъне парол мепурсад. ягон гузарвожае месозем ки баъдан дар хотирамон боқӣ монад. гузарвожаро дар поён такроран менависем. тугмаи регистратсияро пахш мекунем. аз мо пурсида истодааст ки гузарвожа сабт карда шавад ё не. ба хотири он ки дафъаи навбатӣ боз гузарвожаро нанависем, тугмаи сохранитро пахш мекунем. ин албатта хоҳиши худи шумо аст. загружити ваши фото. инҷо моро мебояд ки ягон расми нафареро ворид созем ки ҳамин гуна одамро ба мо ёфта диҳад. масалан биёед худи маро ҷустуҷӯ мекунем. болои тугмаи таҷҳизоти аксбардорӣ пахш карда акси дилхоҳро аз компютерамон интихоб мекунем. баъди интихоб тугмаи откритро пахш мекунем ва каме интизор мешавем ки ба мо монанд инсонҳоро аз ВКонтакте ёфта диҳад. хуб, клони ин худи ман ҳастам. албатта ки умуров гуфтаги одам онро дар саҳифаи худаш гузоштааст. ин расми ман ҳаст, ба ман монанд нест. поёнтар мефаҳмем ва двайники вуҷуд дорад. ҳамин қадар одамон гӯё ба мо монанд будааст. хуб, мебинем ки кадомаш бештар монандӣ дорад. инҷо тоҳир гуфтаги шахс воқеан ба ман монандӣ доштааст. ҳоло расмҳояшро мебинем. воқеан хеле монанд аст. агар тоҳир гуфтаги одам маро мебинад, барояш салом мефиристам. хуб дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо шоҳид будед, пайдо кардани одамони монанд аз ВКонтакте хеле сода аст. шояд яке аз шумо суол кунад ки ин мавзӯъ ба қадамҳои далелсанҷӣ чӣ дахл дорад. албатта чун дар интернет ки хеле хабарҳои фейкӣ вақтҳои охир зиёд шудаанд, бо дарёфт кардани одамони монанд шумо албатта сарчашмаи мӯътамадро пайдо карданатон мумкин аст. ин ки бо дигар мақсад метавонед ки ин платформаро истифода намоед. ҳоло бошад фурсати фаро расидааст ки мо ғолибони дарси гузаштаро барои шумо муаррифӣ карда бошем. вазифаи дарси гузаштаро аввалин шуда ба мо Сабур Аҳад фиристоданд, баъдан Муҳаммад Шарифзаде, Зарина Сатторова ва баъдан Шаҳзод Ҳакимов мефиристанд. Сабур Аҳадов соати 7:07 вазифаро мефиристад, Муҳаммад 7:15, Зарина 7:38, Шаҳзод 7:49. аҷиб аст. ҳамаи иштирокчиёни навбатӣ дар як соат вазифаҳоро ба мо фиристоданд. танҳо дақиқаҳо фарқ мекунад. ман хеле мехостам ки ҳамаи шуморо ғолиб эълон кунам, аммо мутаассифона мо ҳамагӣ ду ҷой ва ду тӯҳфа дорем. аз ин лиҳоз ҷои аввал насиби Сабур ва ҷои дуввум насиби Муҳаммад мешавад. ба дигарон барои иштирок ташаккур мегӯям. хуб дӯстони азиз, шумо ҳам метавонед дар озмуни навбатии мо ширкат варзед. бо истифода аз абзори Find Clone шумо метавонед дилхоҳ одамро ё ин ки акси худатонро кобед, одамони монандро пайдо кунед ва қадамҳоятонро намогирӣ яъне скриншот карда онро ба суроғи электронӣ бо ҳарфҳои лотинии salimjon.saidov.93@mail.ru фиристед, чун ҳамеша муҳлати қабули скриншотҳо як ҳафта аст. дӯстони азиз, ба ҳама барори корхоҳон ҳастам. хайр дӯстон.